Салом дӯстони азиз, хуш омадед ба канали Умар Восе. Дӯстони азиз, ин навор аз мошинбозори ноҳияи Восе аст. Наворро бо диққат то охирша тамошо кунед, аз нарху навои мошино бохабар шавед, фикрҳоятонро дар таги видео дар комментария нависонед. Дастгирии моро фаромӯш насозед, дар канали мо обуна шуданро, видеоро лайк монед, зангулачаи каналро пахш кунед, то ки навораи моро пеш аз ҳама тамошо кунед. Курс дар болои экранай. Мошини навбатии мо Опел Астра J дар кузови универсал, соли барориша соли 1998 сола, моторш бошад 1.6 16 буда. Дӯстони азиз, сӯзишворӣ бошад газу бензина, ина кузов бошад, запаска ҳам дошад. Дӯстони азиз, ҳуҷҷатҳо чанд қайра ака? 6 моҳ, 6 моҳ ҳуҷҷат дошта, чор балониш нав аст. Ҳоли салоншо мебинем. Дар электропакета, дар простое, коробка передач механика, магнитофон задагия, пробегш бошад 129496 километр буда. Потолок дорад, на ки люк дошта, потолок тоза. Дӯстони азиз, чил навори модеса, салонш созтара. Ира чанд сум гуфтӣ? 36 000 сомон. Боз муомила дора, арзонам мешавад. Я номери телефон бугӯ, ака. 989 13 09 13. Метавонед дар ҳамин номерҳо занг занед, маълумоти муфассала дар бораи мошин аз худи соҳиби ҳамин мошин пурсон шавед. Мошини навбатии мо Toyota Corolla як, соли барориша соли 2003 сола, моторш боша 1.3 инжектор задагӣ буда, сӯзишворӣ газа бензина. 3 моҳ ҳуҷҷат доштагӣ буда, бампер краска талаб мекунад. Дӯстони азиз, задний камерам дорад. Расходш хеле ака бадира? Дар 100 километр чанд литр мерезӣ? 30 мереземиш, кулоб ду бор мереми. Салом. Як ним бор мереми. Омадаро простой, коробка передач автоматика, дивидрон задаги, мониторам дорад, пробегш бошад зажиганш киронес, кор мекардесад, кондиционер дорад. Ки кор мекунад, кор мекунад, кор мекардаги буде. 13 литр бензин Душанбе меравад. 13 литр бензин Душанбе меравад. Ира чанд сум гуфти, бадака? 40 000 сомон гуфтисад, боз муомила дорад, арзон ҳам мешава. Охия, номери телефонта гап зан. 909 11 37 34. Метавонед дар ҳамин номерҳо занед, маълумоти муфассала дар бораи мошин аз худи соҳиби ҳамин мошин пурсон шавед. Мошини навбатии мо Шевролет Крузе, соли бароришаш соли 2010 сола, моторш 1.6 16 нав задагӣ буда. Дӯстони азиз, сӯзишворӣ бензини холӣ ҳастай. Задагӣ мега омад надорад, краска роднойша, чор баллон нав аст, 3 моҳ ҳуҷҷат доштагӣ буде. Чӣ хеле дидесен, состояниеша соз, хуб метавад. Ҳозир салонша бинед. Дар 100 километр чанд литр мерези, фир мегарди, ака? 100 километр чанд литр мерези? Не, 100 километр чанд литр мерези? Расходша ҳашта ҳафта. Не, салонаш дар электропакета, коробка передач автоматика, дивидрон задагия, пробегш бошад 89666 километр. Потолокш. Автоматик D плюс Типтроник. Ира чанд сум гуфтӣ? Сумаш 58 000 сомон. Номерои телефон табгӯ. 981 01 63 64. 981 01 63 64. Метавонед дар ҳамин номерҳо занед, маълумоти муфассала дар бораи мошин аз худи соҳиби ҳамин мошин пурсон шавед. Мошини навбатии мо Nissan Maxima, соли барориша соли 2010 сола. Моторш объем 2 литра, сӯзишворӣ газ бензин дар дӯстони азиз. Ҳуҷҷатош боша 1 сола, 4 баллон қайд, 4 диска блесит задагия. Солиш боша дар 10 литр зиёда аз 80 километр мегаштагӣ буда. Салонашам мебинем. Салонаш кожный салон да. 14 электропакета, коробка передач боша, автоматика, дивдром задагӣ, мониторам дорад, пробегш бошад. Пробегш корнакса зажиганш гирон нест. Кондиционер дорад кайо? Бе кондиционер кондиционер дорад? Кор мекунад охи, кор намекунад. Ира чанд сом гуфтӣ бадака? 28000 сомон. Номери телефон та бигӯ. 777 17 77 87. Метавонед дар ҳамин номро занед, маълумоти фасала дар бораи мошин аз худи соҳиби ин бародар пурсон шавед. Мошини навбатии мо Opel Astra F дар кузови седан. Соли барориша соли 1993 сола. Моторш пуша 1.6 литр буда. Сӯзишворӣ газ бензин буда. 2 моҳ ҳуҷҷат дорад. Мошин 40 десен состояние сода, 4 баллониш 80% дар монанд дӯстони азиз. Расходаш бошад дар 10 литр 100 километр фир мегардад мега соҳиби мошин. Не салонаш. Ҳамаи дар обраста, коробка передач механика. Магнитофон задагӣ, пробегш 294170 километр. Лок доше, на потолокш. Шикали ки данавори болист, салонаш созай. 18000 сомон тисад, боз муомила дора, номери телефон та бу. 987 89 89 73. Метавонед дар ҳамин номро занед, маълумоти фасала дар бораи мошин аз худи соҳиби ҳамин мошин дастрас кунед. Мошини навбатии мо Opel Astra F дар кузови караван. Соли барориша соли 1991 сола. Моторш боша 1.6 литр буда, сӯзишворӣ газ бензин. 2 моҳ ҳуҷҷат доштагӣ буда, баллонош 50%. Мошин як краска талаб мекунад, газ состояниш созай. Расходаш боша дар 10 литр 100 километр фир мегардад. Ҳозир салонша мебинем. 4 дар простой, коробка передач механика, дивдром задагӣ, пробегш 271853 километр. На потолокш. 2 моҳ ҳуҷҷат гуфтем акайра? 2 моҳ ҳуҷҷат дошта. Ира чанд сом ки ба? 15000 сомон. Боз муомила дора, арзон ҳам мешавад. Номери телефонта гап зан. 918 12 34 89. Метавонед дар ҳамин номро занед, маълумоти фасала дар бораи мошин аз худи соҳиби ҳамин мошин пурсон шавед. Мошини навбатии мо ВАЗ 21099. Соли барориша соли 2003 сола, 4 сол буда дӯстони азиз. Моторш 1.6 инжектор задагӣ буда. Сӯзишворӣ бошад, газ бензина. Бензини холӣ, бензини холӣ буда дӯстони азиз, бахшиш. Аюшо синимат кага, рангаш металлика. Чор баллониш нав аст. Ҳозир салонашро мебинем. Ина салонаш. Ду колонка задагӣ. Ҳама дар простой, коробка передач механика. Магнитофон задагӣ, пробегш бошад 166298 километр да. Ина потолокш. Ира чанд сум гуфти ака? 13000 сомонӣ гуфтесад. Боз муомила дора охи? Номери телефонта гап зая борга. 933 14 83 83. Метавонед дар ҳамин номро занед, маълумоти фасала дар бораи мошин аз худи соҳиби ҳамин мошин пурсон шавед. Мошин навбатии мо Nexi Daivo. Соли барориша соли 1996 сола. Моторш боша 1.6 инжектор задагӣ будай. Сӯзишвории газу бензин будай. Ҳуҷҷатош ба қариби тамом шудагӣ аст, 4 баллон ҳақиқатан нав ҳаст. Расход чӣ хел ака бадира? Расход ча габза ака? Ина салонаш. Бе колонка задагӣ. 10 литр да? 110 да. Газ қати ё бензин қати? 14 электропакете, коробка пердач, механика. Дивидрон задагӣ, мониторам дорад. Пробег 348670 километр будай. Бародаро консен дошта, консенш кор мекард будай ҳамин мошин. Ира чанд сум гуфтӣ? 22000 сомон гуфтиса, боз ҳам муомила дора, охи арзон мешавад. Номро телефонта бугу. 985 48 48 02. Метавонед дар ҳамин номро занед, маълумоти фасала дар бораи мошин аз худи соҳиби ҳамин мошин пурсон шавед.